салом алейкум тамошобинон ба ҳаводорони канали Либос ТВ. имрӯз дар бозори Корбонем барои шумо материалора камтарак абзор мекунем. Шумо тамошо кунед материали новинкаи бозора. Ҳамин чи анапа чи ном доранд, нархшон чанд сум аст? Либосиш 200 сом. Ин нархи оптома ё ки нархи дома? Нархи оптовиш? Ина 200 сомон. Марҳамат бубинен чиёшон сангошон оригинал ай, сангошон оригинал ай, хамелеони тоза. Ина марҳамат бубинен чанд та расетка дора? 4 та расетка. 4 расеткаш пака ҳастай. Сразу шумо чӣ кунем ки харидорӣ кунем ки тамом нашава. Мо агар чӣ кунем заказ кунам клиентом ёвем, ҳастай ҳамиё. Барои ки ё да бозор нестай. Агар шумо да боша бигирем. Иё чӣ ном доранд? Нархшон чанд ай? Ламираж, а? Чанд я нафа? 180 сомон даста ина. Ламиражои санг задаги та ё сангошон оригинал ай? Оригинал. Сваровский хамелеон. Ина марҳамат касе ки заказ кардани ай, ина арзавор қатиам задаги будааст, аҷоибот. Шумо метавонед ки заказ кунед. Ҳамин апашкамо шумо да ҳамаи маркаша овардаги баъд ин магазин сангоша желет намекунам, барои ма инҷа сёмка мекунам. Бинед сангошон аҷоибот ай. Ҳама ҷағ задаги ай, баъд сангои оригинали чи ай? Хамелеон. Хамелеон қати. Ира касе ай пеш бибина бо нақстара чи баги ин видеода уқа назам наметавам. Мо имрӯз фақат шумода ҳамин хелнамуд материалора намоиш метем. Ё ҳам ламиража на ака? Апа? Ин встреча комбалха я? Встреча комбалх дастен, ҳамаи духтар мегирем, шумо бибинед. Се намуд гул дорен, нархи ё чанд ай? 210 сомон. Встреча комбалх. Встреча комбалх. Хайҷада гулошон, шумо чӣ ки дидесен, ҳамаи намуди гулора доранд, пака. Шумо заказ кунед, чӣ ки фурӯшанда гап задан, ё доранд, ҳамин чиза ёфта метавонед. Хай кӯшиш кунед ки шумо тезтар заказ кунед, барои хай бозор оптовӣ ай, тамом шуданаш мумкин ай. Ина марҳамат бинед. Ина гули садбаргшам доштааст. Новинка ана, ҳамаи новинка. Встреча комбал. Ҳамаи светош будааст. Ҳамин шамиёем, ҳамин кабуча. Ай тараф мемапа, ина се тайки аст, ина пеш ё чи ном, ин встреч комбалха. Ин встреч комбалха. Итальянский чи? Итальянский шелкай нарх ё чанд ай? 230 сомон. Итальянский шелкшон 230 сомон даст. Ина марҳамат бинед. Касе ки мехоҳад барои даставка бинависед. Дукон қарор дорад дар бозори Корбон, нулевой дарвоза рост меен, дукони 190. Номтон чи? Апай Мадина суроғ мекунед, дукони 190. Ҳамин кас ҳаста. Бо ина боло дам ламираж ҳаста, ма шуморо нишон метем. Биё апа. Ламиражои болота нишон метем. Ина марҳамат ламиражои болош. Иё чанд сумиян апа? 180 сернигин. Сернигин 180 сомон. Сангош хамелеон будааст. Ина чизе ки шумо ай пеш бибинем, шумо мебинед ина чизо. Агар блески дод, значит сангош зурай. Ай чанд расетка дорин апа? Ай расветкалош аст, это 30 расветка дорин. 180 сом неки сангош бисёр дай. Ами дуконе ки санга хушру мезана. Желет намекунам санга. барои ҳамин картошон хушрӯ мебиёд. Марҳамат шумо бибинед. Заказ кардани бошед, метавонед ки ба ҳамин номрои дар WhatsApp буда заказ кунед. Фақат тезтар заказ кунед. Бо як бор дига мегӯям, ҷа бозори Аптовия тамом шуданаш мумкин аст. Баъд шумо як ҳафта ду ҳафта пас заказ кунед, ҳамин болора ёфта наметавонед. Инаша нигоҳ кунед. ҳайҷа камтарак ториктар марҳамат. хай шумо баъд ай пеш ки омадем баъд хушрӯ мебинед. Кадомша? Санги 3D мега бо новинка. Ин санги 3D пури сангай. Ҳама ҷош санг дора. Ин ҳам 180, а? Неки гулшам аҷоибот дай.
برشم عجیب بود است. کسی که بنش دیگه یک لایک میمونه شما همین با یارو دوستاتون پادلیسا میکنین. ویدیوهای آینده ما رو هم تماشا کنین. باقی سربلند آباد باشین. خداحافظ.